салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Арӯси замонавӣ Қумрия ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. эҳсин Чивангир 12 июли соли 1982 дар шаҳри Кожали, Туркия ба дунё омадааст. эҳсин Чивангир як ҳунарпешаи филмҳои туркӣ ва телевизионӣ аст. вай дар сериали Киштинон нақши Челро иҷро кардааст. актриса баъдан дар бисёр сериалҳои телевизионӣ нақшофарӣ кардааст. инчунин дар филми «Бо куҷо рафт» нақш муҳимро бозӣ кардааст. баъд аз он соли 2014 эҳсин Чивангир дар филми Арӯси замонавӣ бо тахаллуси Қумрия нақшофарӣ кардааст. дар силсила филми Арӯси замонавӣ шӯҳрати бисёр ёфтааст. мутаассифона дар бораи ҳаёти шахсии актёр ягон маълумоти пурра нест. мегузарем ба силсила филмҳое ки эҳсин Чивангир нақшбозӣ кардааст. ӯ дар солҳои 2002 дар силсила филми «Хлебная лапка» ва дар соли 2004 дар силсила филми «Балшая Австрача», соли 2006 бошад дар силсила филми «Что значит» ва дар соли 2007 бошад дар силсила филми «Пусад» нақшофарӣ кардааст. соли 2008 бошад дар силсила филми «Моя мама Анге», соли 2013 дар силсила филми «Вор Терса» нақшофарӣ кардааст ва солҳои 2014 дар силсила филми «Гузел Койлу» яъне Арӯси замонавӣ дар нақши Қумрия нақшофарӣ кардааст ва соли 2015 бошад дар силсила филми «Базер Илурсон» ва дар соли 2019 дар силсила филми «Неслиҳан» нақшбозӣ кардааст. ин буд қиссаи хурдакаке дар бораи Қумрия. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дӯстони худро низ даъват намоед ва дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва лайк гузоред. то барномаҳои оянда худо ёру мададгоратон бод.